Генерал Шариф Назарзода пас аз як моҳи иҷрои масъулияташ дар вазифаи сардори Раёсати корҳои дохилии шаҳр Душанбе дар як суҳбати мухтасар бо Радиои Озодӣ аз мушкилоте гуфт, ки дар пешорӯи ходимони ҳифзи тартиботу қонуни пойтахт қарор доранд. Вай аз ҷумла аз масоили марбут ба ҷилавгирӣ аз шомил шудани ҷавонон ба созмонҳои террористӣ мисли Давлати Исломӣ, тарбияи ҳуқуқӣ ва ахлоқии ҷавонон дар шаҳр, тарбияи кормандони милитсия дар муомила бо шаҳрвандон ва хориҷиҳон ном бурд, ки ба гуфтааш мавриди ташвиш будааст. Генерал Шариф Назарзода, сардори Раёсати вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Душанбе, рӯзи 9 январ дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, яке аз самтҳои кори онҳо мулоқоту суҳбат бо ҷавонону донишҷӯён дар амри ҷилавгирӣ аз паҳншавии ақидаҳои хатарноки ифротиву террористӣ аст. Вай афзуд, баъди бозгашти ҷавонон ба донишгоҳҳо, мулоқоту вохӯриҳои кормандони пулис ҳам дар муассисаҳои таълимӣ шурӯъ мешаванд. Генерал Назарзода дар бораи маданияти милисаро ва мушкили сайёҳони хориҷӣ гуфт, ки ин масъала пештар вуҷуд дошт, вале ҳоло ягон далел мавҷуд нест. Ҳам мо ва ҳам вазорати корҳои дохилӣ телефони боварӣ дорем, ки шабонарӯзӣ фаъол аст ва дар ҳар куҷое, ки ҳуқуқи шаҳрванди хориҷӣ поймол мешавад, таҳқиқ ва чораҷӯӣ мекунем. Шумо медонед, ки имсол соли рушди туристиву сайёҳӣ дар кишвари мо эълон шудааст ва мо бояд маданияти милисияи пойтахт ва хадамоти онро ба сатҳи баланд бардорем, афзуд Назарзода. Шариф Назарзода то рӯзи 12 декабри соли гузашта дар вазифаи сардори Раёсати умури дохилии вилояти Сух кор мекард. Дар мақоми раиси пулиси Душанбе Фотеҳ Қонғурозодаро иваз кард.